Rain jak za the chore. салом алейкум ба кули тоҷикистон ба ҳама бародарони гиромӣ агар касоне ки хоҳишманданд мақсад клипҳои беҳтарин филму клипҳо ва аз ҷумла тӯю маъракаҳо обод бигзара мақсад бо тарзи качест ва ба ҳама тарафа пешравиёт аппаратҳои замонавӣ қатӣ студияи баха продакшн беҳтарин студия пешкаши ҳамаи тоҷикистон ва пешкаши ҳамаи мардуми тоҷики мо номерош да поён бигирен занг занен маъракаву тӯи шуморо қатъи клипи чизотон обод мекунам саломат бошед.